салом дӯстон, имрӯз дар бораи як минтақаи маълумот медиҳем ки бисёр ҷолиб аст. Ин ноҳияи Сох мебошад. ноҳияи Сох ба вилояти Фарғонаи Узбекистон дохил мешавад, вале чортарафи он бо заминҳои Қирғизистон иҳота шудааст. Ин ноҳия эксклав мебошад, чунки дар ҳоле ки ноҳияи Узбекистон аст, дар дохили Қирғизистон ҷойгир шудааст. вале ҷолибии ин ноҳия дар он аст ки замини Узбекистон аст, дар Қирғизистон ҷойгир шудааст, сокинонаш бошанд ҳама тоҷик мебошанд. аҳолии ин ноҳия тахминан 80 000 нафар мебошад. ноҳияи Сох аз ду қисмат иборат мебошад: Сохи боло ва Сохи поён. мувофиқи маълумотҳо, ин ноҳия таърихи бисёр кӯҳан дорад. соли 1909 ин минтақа ба ноҳияи Конибодони Тоҷикистон марбут буд. ноҳияи Сох аз 19 ҷамоат иборат мебошад. забони модарии мардуми ин ноҳия тоҷикӣ мебошад ва дар баробари ин забони узбакӣ, русӣ ва баъзеҳо бошад қирғизиро низ медонанд. дар ноҳия ҳафтаномаи Садои Сух бо забони тоҷикӣ нашр мегардад. дар ин ноҳия 28 мактаб ва 4 коллеҷ мавҷуд аст ва ҳамаи инҳо бо забони тоҷикӣ фаъолият мекунанд. соли 1955 дар замони шӯравӣ ин ноҳия ба Узбекистон дода шуд, дар ҳоле ки сокинон ҳама тоҷик буданд. ҷавонони ин ноҳия солҳои зиёд пас аз хатми мактаб дар донишгоҳҳои Тоҷикистон таҳсил мекарданд. вале баъд аз он ки муносибатҳои Тоҷикистону Узбекистон бад шуд, ҳукумати Узбекистон дипломҳои Тоҷикистонро дигар қабул накард ва ҷавонон маҷбур шуданд ки дар донишгоҳҳои Узбекистон таҳсил кунанд. пас аз канда шудани равобити минтақа бо Тоҷикистон, китобхонаҳои ин минтақа бо китобҳои тоҷикие ки дар Тоҷикистон ба нашр мерасиданд, дастрасӣ пайдо накарданд. барои наворҳои оянда обуна шуданро фаромӯш насозед. ташаккур ба диққататон.